салому алайкум раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои тракторҳо аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ҳам ядона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. иншоалло мо пешкаши мо беҳтарин наворҳо мекунем. бародарои азиз, аз шумо илтимос, ҳамин канали Яндекси ма дар комментария закрепит кардаги аз ин пас тракторҳои фурӯшӣ, мошинаи фурӯшӣ, ҳамаи намуд видеои беҳтарин дар ҳамун канал якка мешаванд. илтимос ҳамин видеоро касоне ки тамошо менед, ҳама каса бидроед ҳамин канали Яндекси ман подписатсия кунед. аз шумо меқа хоҳиш. иншоалло мо ҳам кӯшиш менем беҳтарин наворҳо пешкаши шумо кунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. илтимос бидроед дар канали Яндекси ман дар комментария закрепит кардаги бидрои ҳама каса дастгирӣ кунед, подписатсия кунед. иншоалло наворҳои беҳтарин дар ӯ канал мешаванд. худо нигаҳбонтон боша. трактор МТЗ-81 соли баромадаш бародаро 2017 сола қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша бародаро 200 000 сомонӣ гуфта ист. бо гуфтагии савдо карда мешавад. трактор нави хубай, ҳама чизаш 100% мега статрам дорад. трактор айҷош заводид мешавад. 200 000 сомонӣ бо гуфтагии савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Беларус МТЗ-81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли барориш 2000 сола бародаро ягон бе камбудия мега бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 97 000 сомонӣ гуфта ист. бо гуфтагии савдо карда мешавад. ай 97 000 сомонӣ. касони конкретни харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш бародаро 1998 сола трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷур 100% мега, на бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран нависаги, қатиш чӣ дорад надорад, савдо меша намеша, ҳамаш дар рӯи экран нависаги. трактор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша 87 000 сомонӣ гуфта ист. бо гуфтагии савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. трактор бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. соли баромадаш 1998 сола трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтагии бародаро ба ҳамин чизош фурӯхта мешавад. бо чанд чиз қатиш фурӯхта мешавад. нархаш 75 000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 75 000 сомонӣ бо чанд чизга қатиш фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-81 қарор дорад бародаро дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. трактор айрасия нав овардагии навай. трактор состояниш хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. статер, аккумулятор ҳамаш 100%. нархша 79 000 сомонӣ мега. бо гуфтагии бародаро ки савдо карда мешавад. ай 79 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Юто 304 қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша бародаро 80 000 сомонӣ мега. намедонам бо қатиш ягон чизга фурӯшӣ дора надора, намедонам бародаро. трактора хича гуфтагие ки 80 000 сомонӣ. ин пулукшам қатиш даст. бо савдо мешава. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат. трактор бародаро трактор Т28 трактор дар ҳолати беҳтарине мега, созай 100%. нархша 38 888 сомонӣ мега. ана биёву бигӣ. бо гуфтагии савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, ин чизо қатишан, ҳамин чизоро қатиш фурӯхта мешавад. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро трактор Т25 қарор дорад дар ноҳия Бобоҷон Ғафуров. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ина тилишкаш қатишай. номи ҳамин соҳиби трактор Салимҷон бародаро. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, ба акаи Салимҷон занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. қатиш на пулук ҳам дорад, присеб ҳам дорад.
нарша 42000 сомонӣ мега, плюкам дорад 42000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. Трактор Т28. Трактор соли баромадаш 1987 сола бародаро, 3 баллони нав дорад, ҳуҷҷатош яксола, 3 баллонига запчас дорад, запас дорад бародаро. Нарша 25000 сомонӣ мега, бо гуфтагиаш савдо карда мешавад. илтимос гуфтагия беҳуда занг назанед. Трактор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. касоне ки конкретни харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Марҳамат. мини трактор бародаро Т25 қарор дорад дар ноҳияи 5. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. телешкаш ва плуг, касилка, айними чизошам қатиш фурӯхта мешавад. мега харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо карда мешавад. нархаш 65000 сомониш мега. хай бо гуфтагие ки савдо карда мешавад бародарои 65000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор ЮМЗ-6 қарор дорад дар шаҳри Деваштич. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. комплект фурӯхта мешавад бародаро. 2 та плукай, 2 тага, 4 тага бародаро чизилай, як присеп қатишай, ҳамин чизо қатиш бародаро фурӯхта мешавад. бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран. нархаш 39000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-82D соли баромадаш бародаро 2012 сола. трактор қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 135000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие савдо карда мешавад. 135000 сомонӣ. трактор состояниш нави хубай. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т40 бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қатиш бародаро плуг дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархаш 18000 сомониш мега бародаро, бо гуфтагие ки 18000 сомонӣ савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошеду нашо трактор плуг фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-80-1 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аккумулятор дорад. айҷош заводид мешавад гуфтагиай. трактор дар ҳолати беҳтаринай, навай. нархаш 68000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айҷош заводид мешавад. коробка задни ҳамаш 100%. ина бародаро бештар маълумоташ дар рӯи экран навистагиай. илтимос гуфтагия беҳуда занг назанед. қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом. нархаш 110000 сомоние, бо гуфтагия савдо карда мешавад. илтимос конкретни харидор бошед, занг занед. касони конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80D бародаро соли баромадаш 2000 солай. айрасия овардагиай, срочна фурӯхта мешавад. нархаш 115000 сомоние, бо савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. касони конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед бародарои азиз. марҳамат, занг занед.